алиф шариф муборак. Салом мухлисони ҳаводорони Барселона. Муҳаммад Гайров ҳамаи шуморо дар канали Барса ТV шодбош мегӯяд. Сад шукр ки ин омаду сад ҳайф ки он рафт. Яъне шукри омадани Иди Саиди Фитр ва ҳайфи рафтани Рамазони бузург. Пеш аз ҳама албатта ҳамаи шуморо бо фарораси Иди Саиди Фитр табрику муборакбод мегӯям. Илоҳу то Рамазону иди дигар худованди бузург моро расонад. Мо ҳам дар канали худ ид дорем ва хеле хуб аст ки дар ин рӯзи Саид шумо моро тамошо мекунед ва албатта идонаи шумо аз ҷониби мо як нашри хуби обдор ва аз ҷониби шумо бошад идонаи мо як лайки ширин мисли шириниҳои дастархони хонадони ҳар яки шумо. Бори дигар идатон муборак ва худованд ба ҳамаи орзуҳои некатон аз ҷумла ғалабаҳои дастаи дӯстдоштаатон расонад. Акнун дар бораи кору бори футболии худамон аниқтараш Барселона хоҳем гуфт. Аммо пеш аз ин мехостам баъзан аз хабарҳоро оиди баъзан аз трансферҳои эҳтимолии Барселона ба шумо расонам. Барои мисол Барселона омодааст ки Роберто Фирминоро аз Ливерпул ба даста биёрад. Шартномаи Фирмино тобистони имсол бо Ливерпул анҷом мешавад ва Роберто иштиёқи онро тамдид кардан надорад. Корубори Ливерпул бошад дар Англия ба худову банда маълум ва бисёре аз бачаҳо аллакай чомадонҳои худро ғун доштанд ва роҳбарияти клуб ва бахусус клуб ҳам инро нағз медонад. Аммо Фирминоро аз дасти Барселонаи айни ҳол бепул шайхҳои араб ки пулашонро ба тарозу ҳисоб мекунанд гирифта метавонанд. Гап сари ин ки бозингари бразилия аз ватани гарми серпул низ даъватҳо дорад. шайхҳо бошанд дар ҷамъ кардани истораҳо ҳамто надоранд. овардани Роналду ба Ал-Наср ва даъвати Месси ба Ал-Ҳилол гувоҳи гуфтаҳои болост. метарсам ки аз он рӯзе ки кадом шайхи серсум ягон чемпионати калонро бо кулли футболбозону мухлисонаш нахарад. хулас мебинем ки ин қисса ба чӣ анҷом мешавад. акнун дар бораи бозии дар пешистодаи Барселона бо Атлетико Мадрид. барои Барселона марҳилаи мушкили тақвими Ла Лига оғоз шудааст ки бозӣ дар Мадрид аз зумраи онҳост. Барса бошад ба гуфти бародарони рус Бускует. ҳарчанд гандикапи Барселона аз Реали ҷои дуюм ҳанӯз хеле калон аст, аммо агар кор ҳамин тавр идома кунад пойҳои курсии зери пои хави ба ҷунбиш меояд. Барса бошад дар се бозии охир ғалаба накардааст. мусовии ба зуракӣ бо Хетафи дар даври гузашта гувоҳи он аст ки дар бозии Барселона мушкилиҳо зиёданд, бахусус дар анҷоми ҳуҷумҳо. ё касе ҳамин Барсаро чашм кард ё бачаҳо фикр карданд ки аллакай барои барпо кардани тӯи чемпионӣ метавон ҳофизҳоро даъват кард. неранали гуфти Игнат Петрович. албатта набудани чанд бозингари калидӣ ки сохти бозии Барсаро ташкил мекунанд баҳона буда метавонад, аммо бо ҳама эҳтиром ба ин дастаҳо Жиронаву Хетафиро ҳашкасам буридан мумкин аст. аммо чӣ гунае ки дидем Барса дар муқобили ин дастаҳои камбаҳои чемпионати Испания қариб ки чизе карда натавонист. бохт аз Алмериаро бошад хави ҳар шаб ба фикрам хоб мебинад. ду нашр пеш мо гуфта будем ки Барселона дар моҳи апрел 4 бозӣ дорад ва агар ҳамаи онро ғалаба кунад пас дар охири моҳ хави аллакай аввалин чемпионии худро бо Барселона истиқбол хоҳад гирифт. аммо бозии якум бо Хетафе нишон дод ки дар бораи чемпионӣ бармаҳал фикр кардан андаке вақт аст. дӯстон тамошои бозиҳои Барселона ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. албатта Атлетико ҳарифи андак нест ва хави ба ин бозӣ омодагии махсус дидааст. Атлетико низ мисли Барселона дар қатори дастаҳои камгол сар медодаи ин мавсим дар Аврупо шомил мешавад. мадридиё то ин бозӣ яъне дар 29 давр 21 гол сар доданд ки натиҷаи бениҳоят хуб аст. аммо як чизи дигарро низ мехоҳам ба шумо расонам ки Антуан Гризман бо ҳама бузургиаш ҳанӯз дар Камп Nou гол назадааст. се голи дар солҳои қудқудус зада ба дарвозаи Барса ин дар хонаи Атлетико буд. қиссаи рафту омади ӯ аз Атлетико ба Барса ба ҳама маълум. миёни ин ҳама гуфтаҳо хушхабар низ дорем. гап сари ин ки Педри ва Френки де Йонг ба ҳайати пурраи Барса шомил шуданд ва бо эҳтимоли зиёд онҳо дар ин бозӣ пайдо мешаванд. Усман Дембеле бошад то ҳол ба пуррагӣ сиҳат нашудааст, аммо дар ҳоле ки Рамазон тамом шуд ва Усмон дигар рӯзадор несту ҷароҳат низ надорад метавон гуфт ки хави ӯро дар бозиҳои ояндаи Барса ӯро ба майдон биёрад. рости Ансу Фати ва Ферран Торрес бовариҳои хавиро бароварда натавонистанд ва ягон ҷои шубҳае нест
нест ки Барселона бо ин ду бозингар тобистони имсол хайрхуш мекунад. Агар рости касе онҳоро майли харидан кунад. Дар лазарети Барса то ҳол Кристенсен тавобат гирифта истодааст ва Сержи Роберто бошад ба наздикиҳо ба майдон бар намегардад. Акнун бо ин назардошт биёед ҳайати эҳтимолии Барселонаро муқобили Атлетико тартиб диҳем. Хотиррасон мекунем ки ин ҳайати эҳтимолӣ аст ва шояд дар он тағйиротҳо ба миён оянд. Тер Штеген дар дарвоза, Араухо, Маркос Алонсо, Кунде ва Балде дар хатти дифоъ, Бускетс, Де Йонг ва Педри дар миёнаи майдон ва Гави бо Левандовски ва Рафиня дар хатти ҳамла. Яъне ҳамон ҳайати пешин ки аз ҳайати пурқуввати Барса дар ин мавсим ба ҳисоб меравад ва бештари ғалабаҳои Барселонаро маъз ана ҳамин ҳайати аввалия ба даст овардааст. Албатта хизмати бачаҳои дигарро ба инобат нагирифтан ҳеҷ имкон надорад, аммо инҷо фақат гап сари ҳайати аввалия меравад. То бозгашти Усман Дембеле, Левандовскиро зарур аст бо Рафиня ва Фати бозӣ кунад. Бозии охири Барселона бо ин сегуна дар хатти ҳуҷум ва дар охирҳои бозӣ пайдо шудани Ферран Торрес нишон дод ки дар набудани Усман Левандовски мисли шарики дар идгардаг мегирифтаи кӯдако пуч шудааст. ё хави мисли бозии пешин Балдиро ба хатти пеш биёраду ҷои ӯро бо Алба пур кунад, зеро Сержи Роберто то як моҳи дигар имкони кӯмак ба Барсаро надорад. Кесе дар ҷои Френки Де Йонг бад бозӣ намекунад, аммо агар Френки соҳу саломат бошад бо Атлетико албатта ӯ бозӣ мекунад. Хулос мо аз диду нигоҳи худ як ҳайатро тартиб додем ва чунин ҳамешагӣ боз хави медонаду Барса. ана он чизе ки мехостам пеш аз бозӣ бо Атлетико ба шумо расонем. Ба каналҳои мо дар Телеграм ва Инстаграм дароед ва онҷо боз як олам чизҳои дигарро хоҳед хонду, диду шунид ва ҳатто дар баҳсу мунозираҳо ширкат кард. хотиррасон мекунем ки бозӣ бо Атлетико имшаб аниқтараш ин шом соати 19:15 ба вақти душанбе дар дили Каталония дар Камп Nou баргузор мегардад. барои имрӯз тамом. Як бори дигар ҳамаи шуморо бо расидани Иди Фитр муборакбод мегӯем. Умедворем ки Барселона имшаб ҳамаи ҳаводоронашро шод хоҳад кард. ана бо ҳамин умед нашри навбатии худро анҷом мекунем. Барселонаро дӯст доред ва дар ҳамаи ҳолат бо Барса бимонед. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.